дар ин қисмати ҷолиб ва ҳаяҷонбахш мо ба шумо чизҳои ҳатто аҷиб ва ғайриоддиро, ки дар камераҳои назоратӣ сабт шудааст, нишон медиҳем. фаъолияти ғайримуқаррарӣ дар хобгоҳҳои донишҷӯён, худравҳо, гардиши мошинҳо, дуздии ғайричашмдош. ин ҳама ва чизҳои бештар дар ин видеои ҷолиб. пеш аз тамошо кардан дар канал обуна шавед. дар ин кадр дӯстон тамошо кунед, ки дар шаҳри Шропшир дар як амборе чӣ ҳодисаи ғайричашмдоште ба назар мерасад. коробкаҳо якчанд дақиқа дар ҷойи худ истоданд ва баъд аз якчанд дақиқа ба замин мерезанд. бародаро, хуб поёни зинапояро нигаҳ кунед, ки чизе ба назар мерасад. ба фикри мо ин ҷин мебошад, ки коробкаҳоро ба замин афтодааст. чуноне ки мо мебинем, ин як мағоза мебошад, ки ин коргар кори худро мекунад ва ин духтар мехоҳад, ки аз пиллаи боло як чизеро бигирад, вале дар поёни пои ин як қуттӣ буд, ки ин мехост дар болои ӯ баромада чизе мехостаашро гирад, вале аҳамият диҳед, қуттӣ ба дигар ҷо ҳаракат мекунад ва духтар афтида захмӣ мешавад. ба фикри шумо, бародаро, ин чӣ мебошад? хоб фикротонро дар комментария нависед. дар ин ҷо амборе мебошад, ки ягон кас вуҷуд надорад ва танҳо коробкаҳо ва камераи назоратӣ вуҷуд дорад. баъд аз чанд лаҳзае ба мо ба назар мерасад, ки дар пушти коробкаҳо чизе ҷойгир аст ва нигаҳ кунед, ки ба сурати одам монандӣ дорад. ба фикри шумо ин чӣ мебошад, дӯстон? комментария дар хизмати шумо. дар ин видео дар якчанд дақиқаи аввал ғайриоддӣ ба назар намерасад ва баъд аз якчанд дақиқа нигаҳ кунед, ки дар боз мешавад. аввал ба назар мерасад, ки дар аз сабаби ҳаво шуда мешавад ва баъд мебинем, ки чизе омада пои ин студентро мебардорад. баъд аз ин ҳодиса студент аз хоб мехезад ва ҳайратзада мешавад ва хеле ҳам метарсад. ду ҳодисаи аҷиби дигаре, ки дар роҳи мошин сабт шудааст дар давлатҳои Ҳиндустон ва Хитой. дар ин роҳ, дӯстон, шумо ягон чизи ғайриоддиро мушоҳида карда наметавонед. мошинҳо ба таври оддӣ ҳаракат мекунанд ва ҳатто мотосикл ва дигар ашёҳо низ ҳаракат мекунанд ва як чизи аҷибе, ки ба монанди ҷин ҳаракат мекунад, аз ин лави раҳ ба ин лав меравад ва ягон кас ӯро намебинад. ҳатто мотосиклист ба даруни ӯ мегузарад ва дӯстон, худатон бинед, ки ин чӣ буда метавонад. ҳатман фикротонро дар комментария нависед. давлати Хитой як давлати пешрафта ва абарқудрат мебошад, ки дар як шаҳри ӯ дар камераи назоратиаш сабт шудааст, ки мошин меояду ва ногаҳон ин ҳодиса рух медиҳад. гӯё ки ба мисли шамоли абарқудрате, ки мошинҳоро ба ҳар су ҳавола медиҳад.
ва то ҳол маълум нашудааст ки ин чӣ мебошад. ҳатто камераҳоро аз назди ин ҳодиса ҷамъ оварда шудааст ва то ҳол ягон далели аниқе пайдо нашудааст. ин ҳайвон омада аз хӯрокҳои пишакҳо дуздида мегурезад. ин зан бо дӯсташ мағоза меравад ва бинед ки чӣ кор мекунад. Як коробкаи калони техникиро дар мобайни пойҳош мемонад. бинед ки ин духтар чӣ хел ҳам дӯзи моҳир будааст. дар ҳавлии ин мард камераи назоратӣ ҷойгир шудааст ва дар камера мебинад ки хирс омада дари мошини унро ба мисли одам боз мекунад ва якчанд чиз мебардорад ва баъд ӯ мефаҳмад ки ин чизҳои гумшударо хирс гирифтааст. ин хел пранкҳоро дар Аврупо бисёр мекарданд ва барои ин хел пранкҳо одамоне ки ин хел пранк мекунанд онҳоро суд карданд, барое ки баъзе одамҳо аз ин хел пранкҳо вафот карданд. дӯстон, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман дар канал обуна шавед, яъне подписатсия кунед ва видеоро ба дӯстонатон фиристед. хуб дӯстон, то видеоҳои оянда.